бозам салом мегӯям ба бинандаи радиои озодӣ, онҳое ки пайваста хабаргузоришҳои радиои озодиро пайгирӣ мекунанд ва дар ҳамин вақт ҳар рӯз хабаргузоришҳои моро мунтазир мешаванд. Ва чун ҳамеша ки ҳоло соат ба вақти Прага расода ва бо вақти душанбе расо як аст, ман барои шумо сархатти хабаргузоришҳои муҳими рӯзро муаррифӣ мекунам ва албатта тавре ҳам агар шумо бинандаи доимии барномаи хабарии радиои озодӣ бошед, пас медонед ки бархе аз ин хабаргузоришҳоро мо ба таври муфассал дар барномаи хабарии худамон ки баъд аз 3 соати дигар пешниҳоди шумо мешавад дар пахши мустақим, мо бароятон намоиш медиҳем. хуб, шурӯъ мекунем аз он ки ин лаҳзаҳо дар душанбе мавзӯи шиканҷа матраҳ мешавад ва вобаста ба ин мавзӯъ як нишасти вижа низ баргузор гардид ки албатта чунин ҳамоишҳо бе ширкати ҳамкорони мо ҷараён намегиранд ва ҳамкорони мо дар ин ҳамоиш буданд ва назари бархе аз ширкатдорони онҷоро пурсиданд ва дар бораи як зиндонии собиқ низ барои шумо дар барномаи хабарӣ хоҳем гуфт ки чанде пеш аз зиндон озод шуда буд ва чеҳраи хеле ҳам шинохта ҳам ҳаст. Хулоса чуну чарои ин мавзӯъро шумо метавонед бо тафсил дар барномаи хабарӣ тамошо кунед. қарори вазоратро бекор намоед. намояндагони ҷомеаи шаҳрвандии Тоҷикистон аз додситонии кул хостанд ки қоидаи нави марбут ба сафари хориҷии донишомӯзон ва омӯзгоронро лағв намоянд. онҳо гуфтанд талаботеро ки ин вазорат ҷорӣ кардааст ҳуқуқи инсонро нақз карда ба фасод роҳ мекушояд. дар изҳороте ки ҷомеаи шаҳрвандӣ унвони додситонии кул ирсол кардааст, дигар паҳлӯҳои манфии қонуни нав мисол оварда шуданд ки ҳамроҳ бо шумо дар барномаи хабарӣ атрофи он суҳбат хоҳем кард. духтар бешаҳодатнома ҳам мешавад. чаро то ба ҳол дар хонаводаҳои тоҷик ҳатто барои гирифтани санади таваллуд ба писарҳо авлавият медиҳанд? дар барномаи имрӯз нигоҳе меандозем ба зиндагии баъзе аз духтарон ки маҳз надоштани шаҳодатномаи таваллуд нақшаҳояшонро ба ҳам задааст ва онҳоро ба як нафари беҳуқуқ дар ҷомеа табдил додааст. дарди беморро бемор медонад. маълулон тақозо доранд ки ба мисли дигар кишварҳои собиқ ҷамоҳири шӯравӣ онҳо дар сатҳи қонунгузорон намояндаи худро дошта бошанд. оё роҳ ёфтани маълулон ба курсиҳои парлумони тоҷик имконпазир аст ё не ва ин қишр метавонад дар ҳаёти сиёсии кишвар нақши фаъол дошта бошад? яке аз мавзӯъҳои дигари барномаи мост. об дар кӯзаву мо ташналабон мегардем. сарнавишти даҳҳо гектар замини пахта ки бинобар беобӣ дар рӯбарӯи нобудӣ қарор гирифтаанд. баъзе сокинони вилояти хатлон мегӯянд маҳз ба хотири наҷоти ҳосили пахта маҷбур шуданд аз муҳоҷирати русия баргарданд, аммо зоҳиран дар пешорӯи мушкилоти норасоии об дасти кӯтаҳ доранд. оё шумо медонед ки зане танҳо ба хотири мулоқот бо Роналдо 100 кило вазнашро партофтааст? гузашта аз ин ӯ дар назди худаш ҳадаф гузоштааст ки агар бо инсони маҳбубаш ситораи телевизион ва футбол Роналдо вохӯрад, барои даҳҳо зани фарбе сирри харобшавии бидуни ҷарроҳӣ ва парҳезкориро мекушояд. ин зан кист ва чӣ гуна бо вазне ки дорад футбол бозӣ мекунад дар барномаи хабарӣ бароятон нишон медиҳем. ҳатман тамошо кунед ва бори дигар аз шумо даъват мекунам ки барномаҳои моро пайгирӣ кунед, бо мо ҳамкориятонро бештар кунед, мисли баъзе аз корбарони радиои озодӣ ки ҳамин чанд лаҳза пеш барои мо як навори вижаеро фиристоданд аз сӯхтори дирӯза дар шимоли Тоҷикистон дар корхонаи сохтмони аробаи кӯдакона ки ин наворро мо аллакай дар озодӣ видео ки канали махсуси мо дар ютуб аст гузоштем ва шумо метавонед дохил шуда ин наворро тамошо кунед. хулоса шумо низ бештар ҷалб шавед барои фиристодани хабару наворҳои ҷолиб ва мо талош мекунем ин наворҳоро ба дигарон низ намоиш бидиҳем. ман шаҳлои гулхоҷа будам ва баъд аз камтар аз 3 соат дигар ҳамаи шумо азизонро чун ҳамеша дар барномаи хабарии радиои озодӣ мунтазирам.